бардорои тикток башмон бениҳоят миннатдорум ки қамара дастгир мекунам. атон дар раҳмат бардорои на 36-37 таги айфон муардагим айфон 14 пачка лабойхе телефона бардоро дорем бардорои тикток ай ҳаматон бениҳоят миннатдорум ки ин қамара дастгир мекунам. атон на бардоро раҳмат. кадом да чи телефон маҳқулаи бардоро дар компютера бинависед видеои оянда бардоро дар канал форматем дар компютера чи телефон дар кора бардоро бинависед видеои оянда дар бардоро дар канал форматем на кадом бардоро алиши кадарен телефон Redmi дорен хонор хуяве лабой чи дорен меёнем болош сумтен хеле айфони пачка тонетон бардоро 36 та 37 тагаш мондаги 8 то ваде 36-37 таш мондаги на бардоро марҳамат на нигӯхни телефону пачка рехтаги бардоро ина нав ай пачка лабой хел свеча дорем бардоро ина марҳамат. кадом дар шаҳр душанбе занг мезанем алиши да бардоро ай пеш гап мезанем алиши қарза ай пеш гап мезанем. кадом мехарем бардоро да сафка бепулай номеремону 179 бардоро ай мардим тикток бениҳоят миннатдорум ки қамара дастгир мекунем. атон дар раҳмат бардоро чӣ гуфтанем дар ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон чиз бинем. ютуб дам канал дорум дар ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем. дар ютуб телефон тиҷа ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанем бардоро. ютуб дам канал дорум хел бардоро тикток мақсад надора ютуб дора ютуб дам бизанем. ютуб дам бардоро ай нарх нави телефону бардоро бухаваршен бардораи ғариб миёка ай нарх нави телефону бухаваршен ки дар Москва бениҳоят телефон қимата ина ёра пачка овардаги ина нархушон 3600 пачка айфон XR корпуси 14 нав ай лабойхи свеча бардоро дорем на марҳамат. номеремон 107 89 18 бардоро айшон фақат дастгирӣ аймо пешравӣ дар панои худо бошем.